гов ҳайвони маъмул буда дар деҳот парвариш карда мешавад. ин ҳайвон барои саноат ва иқтисодиёти мамлакат аҳамияти хоса дорад. мо ба шумо дар ин барнома чанд далели ҷолибро дар бораи ин мавҷудоти аҷиб пешниҳод менамоем. гов ҳайвони хонагӣ буда мувофиқи таснифоти зоологӣ ба синфи ширхӯрҳо мансуб аст. ин ҳайвон метавонад мисли харгӯш дар 1 дақиқа 100 маротиба амали кафшаро иҷро намояд. гов мисли баъзе ҳайвонҳои дигар далтоник буда рангҳоро аз ҳам фарқ карда наметавонад. баъзеҳо бар он ақидаанд ки ранги сурх ҷинси наринаи ин ҳайвонро ба хашм меорад, вале дар асл чунин нест. матадорон яъне нафароне ки бо гов бозӣ карданро меписанданд, бо латтаи сурх амалҳои махсусеро анҷом медиҳанд ки сабаби ба ғазаб омадан ва ҳаракатҳои тези ҷинси наринаи он мегардад. гов мисли инсон ва делфин қобилияти гира карданро дорад ки ин дар дигар ҳайвонҳо дида намешавад. аз ҷиҳати истеъмоли шир пас аз инсон гов дар ҷои дуюм қарор мегирад. ҳар он маводи хӯрокае ки гов тановул мекунад ба таъми шири он таъсир мерасонад. ҷинси модинаи ин ҳайвон ба ҳисоби миёна 20 сол умр мебинад. умри наринааш бошад ҳамагӣ 15 сол мебошад. дар баъзе мамлакатҳо аз ҷумла Куба ва Ҳиндустон мутобиқи қонуни амалкунанда барои куштани гов ҷазо пешбинӣ шудааст. пеш аз пайдо шудани муомилот дар баъзе мамлакатҳо гов ҳамчун воситаи муҳими хариду фурӯш ба ҳисоб мерафт. ин ҳайвонҳо хотираи қавӣ доранд ва метавонанд одамонро бо чеҳраашон шиносанд. ҳамчунин мисли сагҳо номашонро дар хотирашон нигоҳ медоранд. хоҷагидорон ва деҳқонон говро дар саҳро барои иҷрои корҳои душвору вазнин истифода менамоянд. бисёр бозёфтҳои бостоншиносӣ шаҳодат медиҳанд ки одамон дар гузашта зарфҳои гуногуни рӯзғоро аз тиллову нуқра ва сафол ба шакли гов месохтаанд. ба ақидаи олимон тақрибан 8500 сол қабл дар давраҳои аввали неолит говро дар Олтой, Ҳиндустон ва Эрон хонагӣ намудаанд. шири гов дар саноати хӯрокворӣ васеъ истифода бурда мешавад. гӯшташ серғизову зудҳазм буда ба гурӯҳи таоми парҳезӣ дохил мешавад. пӯсти гов дар истеҳсолот ҷорӣ буда аз он чарм, ширеш, дору, собун ва ғайраҳо истеҳсол карда мешавад. ҷинси модинаи гов дар 18-22 моҳагӣ ҳомиладор шуда вазни гусолаи навзод вобаста ба зоти гов аз 18-45 то 60 килограмм мешавад. гусолаи ҷинси нарина назар ба модина 1-3 килограмм вазнинтар мебошад. давраи ширдиҳии говҳо баъди таваллуд аз моҳи дуввум оғоз шуда 350 рӯз идома мекунад. сершир будани он ба зот, сину сол, ҳолати физиологияи организм, нигоҳубин, фасли сол ва дигар омилҳо вобастагӣ дорад. ҳангоми додани хӯрок, ҷинс, сину сол ва ҳолати физиологии гов бояд ба назар гирифта шавад. 1 килограмм гӯшти гов дорои 1500-3000 калория мебошад. гови ширдеҳ ба моддаҳои ғизоӣ талаботи зиёд дорад. барои ҳосил шудани 1 килограмм шири равғаннокиаш 4% ба гов 0,5-0,6 воҳиди хӯрокӣ ва қариб 70 грамм протеини ҳозим зарур аст. меъёри хӯроки говро пас аз 2-3 моҳи таваллуд 5-10% зиёд мекунанд. гов бо алафи сабзи чарогоҳ, бехмева, ғизои омехта ва ғайраҳо парвариш карда мешавад. алюминий як унсури кимиёвӣ мебошад ки дар ҷадвали даврии Дмитрий Иванович Менделеев аломати Ал ва рақами атомии 13 дорад. дар ин бахши барнома доир ба як чанд далели аҷиби алюминий маълумот медиҳем. алюминий дар саноат барои истеҳсоли миллионҳо маҳсулоти гуногун истифода мешавад ва унсури хеле муҳим дар иқтисоди ҷаҳонист. чунки қисмҳои сохторӣ аз алюминий сохта шуда дар саноати авиатсионӣ ва дигар самтҳои нақлиёт аҳамияти калон доранд.
инчунин мавҷудияти ин унсури боэътимод дар сохторҳое ки устуворӣ вазн ва муқовимат дар онҳо заруранд хеле муҳим аст. алюминий як филизи мулоим ва сабук буда қобилиятҳои зиёдеро дорост. вазни он қариб 3 пулод ё мисро ташкил медиҳад ва хеле устувор ва ба зангзанӣ тобовар аст. илова бар ин элемент ғайримагнитӣ шароратдор нест ва металли дуюми тағйирёбанда мебошад. алюминий баъд аз оҳан фоиданоктарин филиз буда қариб дар ҳама соҳаҳои саноат аҳамияти калон дорад. алюминий соф, нарм ва заиф аст, аммо метавонад бо миқдори ками мис, магний, кремний ва дигар элементҳо хӯлаҳо ҳосил кунад ки хосиятҳои гуногуни фоиданок доранд. ин хӯлаҳо ҷузъҳои муҳими ҳавопаймоҳо ва реакторҳоро ташкил медиҳанд. вақте ки алюминий дар вакуум бухор мешавад, он қабатеро ба вуҷуд меорад ки ҳам нури намоён ва ҳам гармии радиатсияро инъикос мекунад. ин рӯйпӯш як қабати тунуки оксиди алюминий муҳофизатиро ба вуҷуд меорад ки хосиятҳои худро ба монанди рӯйпӯшҳои нуқра гум намекунад. истифодаи дигари ин металл дар қабати оинаи телескопҳои астрономӣ мебошад. дар рум ва юнони қадим ин филизро ҳамчун устуворкунандаи ранг дар рангкунӣ ва ҳамчун бандинаи хуновар дар захмҳо истифода мекарданд. ҳарчанд алюминий дар ҷойи савум аз аносири фаровон дар қишри замин маҳсуб мешавад, аммо ин унсури химиёвӣ дар ҳолати озоди худ хеле нодир аст ва замони филизи гаронбаҳо аз тилло маҳсуб мешуд. аз ин рӯ ба он чун филизи саноатӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд ва дар тӯли зиёда аз 100 сол дар миқёси тиҷоратӣ истифода мешавад. дар аввал вақте ки ин филиз кашф шуд, ҷудо кардани он аз дигар унсурҳо хеле душвор буд. алюминий ки як унсури чандир аст, ғолибан чун маъдани боксид мавҷуд аст ва бо муқовимат ба оксидшавӣ инчунин вазн ва қувваташ ҷолиб мебошад. ба қавли кимиёшиносон, коркарди дубораи партовҳо аҳамияти ҳам назариявӣ ва ҳам амалиро соҳиб аст. академик Ҳайдар Сафиев мутмаин буд ки зимни коркарди партовҳо маводи пассифати кимиёвӣ беҳсозӣ мешавад. барои коркарди ашёи хоми алюминии кремнии баланд, усулҳои кислотаҳо аҳамияти бузурги илмӣ ва амалӣ доранд ки дар марҳилаи якуми технологӣ ҷудокунии интихобии гилхок ва кремнийро нисбатан осон мекунанд ки ин як нав беҳсозии кимиёвии пассифат мебошад. ҳангоми бо кислота таҷзия шудани маъдани алюминий, қисми дорои кремний аз ҷараёни раванд хориҷ карда мешавад ва дар маҳлул асосан ҷузъҳои фоиданок истихроҷ карда мешаванд. интихоби дурусти шароити оптималии ин марҳила умқи истихроҷи ҷузъҳои фоиданок, сарфи реактивҳо ва хароҷоти энергия ва аз ин рӯ нишондодҳои техникии иқтисодии тамоми технологияро муайян мекунад. алюминий металли реактивӣ буда, онро аз маъдан бо усули редуксия ҷудо кардан мумкин нест. ба ҷои ин, усули ҷудо кардани ин металл тавассути электролиз ба роҳ монда мешавад. ин металлро дар маҳлул оксид мекунанд. баъд ҳамчун металли холис ҷудо карда мешавад. солҳои зиёд боксидро дар фториди натрий ва алюминий гудохта гузошта, гудозиши онро то 900 дараҷа паст мекарданд. аммо имрӯз омехтаи сунъии алюминий, натрий ва фториди калсий ҷойи фториди натрий ва алюминийро гирифтааст. маъдани боксид вобаста ба дараҷаи он бо роҳҳои гуногун коркард карда мешавад. аз ҷумла усули Байер барои боксиди баланд истифода мегардад. барои коркарди партовҳои алюминий танҳо 5% энергия барои тавлиди алюминий нав лозим аст. аз ин рӯ тақрибан 31% тамоми алюминий дар Иёлоти Муттаҳида истеҳсол шуда аз партовҳо коркард карда мешавад. қисми зиёди партовҳои алюминий коркардшуда дар зарфҳои нӯшокӣ истифода мешавад ва қисми зиёди он ба банкаҳои алюминий дубора коркард мешавад. дар хӯлаҳои истифодашаванда ҳатто як қисми ками алюминии аввалияро бо пораҳои беарзиш иваз кардан бидуни ин ифлосиҳо ки ба сифати хӯла таъсир мерасонанд, аз нуқтаи назари металлургия хеле арзишманд аст. коркарди алюминий манфиатҳои зиёди экологӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ медиҳад. ин раванд энергия, вақт, кам кардани хароҷот ва захираҳои гаронбаҳои табииро сарфа мекунад. алюминии аввалия аз конҳои боксид ва алюминии дуюмдараҷа аз партовҳои алюминий истеҳсол карда мешавад. ҳаҷми зиёди партовҳои алюминий ҳамеша ангезаи коркарди он буд ва аз нигоҳи ҷанбаи иқтисодӣ, нигарониҳои экологӣ, ӯҳдадориҳои иҷтимоӣ ва ҳифзи захираҳои алюминий дар асри гузашта аҳамияти бештар пайдо карданд.
дар ҷумҳурии Тоҷикистон вазъи истихроҷ ва истифода аз партовҳои саноатӣ марбут ба алюминий ба корхонаи воҳиди давлатӣ ширкати алюминии тоҷик воқеъ дар шаҳри Турсунзода иртибот дошта, тибқи маълумоти дастрас гардида, иқтидори 517 000 тоннаро фаро гирифта, айни замон беш аз 300 000 тонна алюминий истеҳсол мекунад. бар асоси натиҷаҳои баъзе оморӣ нашр шуда, ҳиссаи асосии истеъмоли алюминии ҷаҳон дар солҳои 2013 ва 2025 ба Чин тааллуқ дорад. ҳиссаи Чин аз 48% соли 2013 дар соли 2025 ба 56% мерасад. бар асоси натиҷаҳо интизор меравад, ки Аврупо дар соли 2025 12% истеъмоли алюминии ҷаҳонро ташкил диҳад, ки ин фоиз дар муқоиса ба соли 2013 4% коҳишро нишон медиҳад. чароид номи худро аз номи дарёи Чара гирифтааст. чароид санги хеле зебо буда, нақшу нигори нотакрораш ҳаваскоронро ба худ ҷалб мекунад. барои зебоии беҳамтоаш ро баъзан аметиси ношаффоф меноманд. дар асл чароид санги ороишӣ ҳисобида мешавад, аммо нархи он хеле баланд аст, асосан аз сабаби камёб будани санг. вале сарфи назар аз нодир буданаш, чароид санги маъруф аст ва ҳамчун санги элита эътироф шудааст. ҷавоҳироти чароид ҳалқаҳо, дастбандҳо, гӯшворҳо, инчунин кулонҳо мебошанд. бо вуҷуди ин гавҳар як нуқсон дорад, он чандон устувор нест. бинобар ин шумо бояд хеле эҳтиёткор бошед. чароид санги оромбахш аст, яъне барои рафъи фишори равонӣ ва ором кардани асабҳо тавсия дода мешавад. ин санг инчунин метавонад дарди сарро рафъ кунад. гумон меравад, ки ин гавҳари махсус инчунин барои ҷигар ва дил фоида дорад ва масуниятро баланд мекунад. ин минерал давоми миллионҳо сол аз одамон пинҳон шуда энергияи замини шимолиро ҷамъ мекунад. кашфи ин гавҳар тасодуфӣ буд. чароидро зебоӣ ва осонии коркардаш ба ганҷинаи бебаҳои ҳунармандон табдил додааст. геологҳо синни миёнаи ин сангро 134 миллион сол ҳисоб мекунанд. аммо чароид дар дастнависҳои қадим, ривоятҳо ва достонҳо зикр нашудааст. сабаби ин дар он аст, ки дар тӯли тамоми ин асрҳо минерал дар қаъри Сибир аз чашмони одамон пинҳон буд. дар соли 1948 олими маъруф Дитмар кофтугоҳи геологии массиви Мурунскийро, ки дар ҳудуди Якутия воқеъ аст, анҷом дод. дар ин ҷо буд, ки ҳангоми тафтиш дар ҳавзаи дарёи Лена барои конҳои уран як геолог блокҳои бунафшро кашф кард, ки онҳоро бо як нави сланец иштибоҳ карданд. аз ин бозёфт 22 сол гузашт, то он санг ҳамчун маъдани мустақил тавсиф карда шуд. ин воқеа соли 1973 рӯй дода, баъд аз он тадқиқоти муфассали кон оғоз ёфт. олим Рогов баъди кашфи минерал бо намунаи санг ба осорхонаи минералогии Лувр рафт. он вақт дар он ҷо коллексияи таъсирбахши маъданҳои сайёра гирдоварда шуда буд, вале коркунони осорхона дар бораи санги чароид хабар надоштанд. олим пешниҳоди харидани намунаи бозёфти нодирро рад кард. номи расмии чароидро минерологҳо танҳо соли 1977 вақте ки геолог Рогова бори аввал дар ҳавзаи дарёи Чара маъданро кашф карда буд, тасдиқ карданд. олимон то ҳол дар ягон ҷои сайёра ҳатто осори санги чароидро пайдо карда натавонистанд. ҷои истихроҷи чароид дар марзи Якутия ва вилояти Иркутск ҷойгир аст. дар тамоми майдон 26 кони алоҳидаи канданиҳои фоиданок мавҷуданд, ки онҳо конҳои кӯҳӣ доранд. ҳунармандони Иркутск дар ҳоли ҳозир ба бунёди як ҳуҷраи беназири чароид дар ҷаҳон машғуланд. тамоми ҳуҷра бо чунин минерал сохта шуда, бо ҳама намуди мебел ва ориши чароид муҷаҳҳаз карда мешавад. миқдори тахминии маводи истеъмолшуда 20 тоннаро ташкил медиҳад. миқдори умумии захираи чароид тақрибан 140 000 тонна ҳисоб карда шудааст. ҷолиб он аст, ки вақте ки минерал то 1000 градус гарм карда шавад, ранги ғайриоддии худро гум намекунад, балки ба кӯракҳои шишагӣ табдил меёбад. баъзе чароидҳо радиоактив буда, аз ин сабаб санг барои саломатӣ хатарнок дониста мешавад. минерологҳо зиёда аз 100 намуди чароидро тасдиқ кардаанд. илми минералогия зиёда аз 100 намуди чароидро тасдиқ кардааст. ҳар яке аз онҳо дар соя, намуна ки бо омехтаҳои дигар маъданҳо ба вуҷуд омадаанд, фарқ мекунанд.
сохти маъдан параллел сутуншакл буда аз пораҳои калон иборат аст. илова ба фарқияти ранг ва сохтор, минерал ба навъҳо тақсим мешавад. гавҳари ороишӣ барои сохтани ҷавоҳирот истифода мешавад. минералҳои экстракласс ҳамеша шаффофанд. сохтори дохилӣ дар онҳо ба осонӣ намоён аст. санги ороишӣ барои сохтани дастбандҳо истифода мешавад. ин навъи гавҳар дорои нури дурахшон буда, миқдори ифлосиҳо дар таркиб аз 5% зиёд нест. нархи маъдан инчунин маҳсулотҳое ки аз он тайёр карда мешаванд, гаронарзиш мебошанд. ин ба камёбӣ, маҳдудияти истеҳсолот, инчунин зебоии ғайриоддии он вобаста аст. шароит барои сохтани унсурҳои гуногуни ороишӣ васеъ истифода мешавад. пӯстҳо, соатҳо, ҳайкалчаҳо, гулдонҳо, лавозимоти хаттӣ. чӣ тавр шароити ҳақиқиро аз қалбакӣ фарқ кардан мумкин аст? шароит як ганҷи ғайриоддӣ буда, дар ягона кони сайёра истихроҷ карда мешавад. ба таври сунъӣ парвариш кардани он ғайриимкон аст. аз ин рӯ дар бозор ҳама навъҳои пластикӣ, сафолӣ ё шиша мавҷуданд, ки бо сояҳои мувофиқ ранг карда шудаанд. аксар вақт қалбакӣ будани онро танҳо мутахассис муайян карда метавонад. шумо метавонед бо диққат ба сохтори санг нигоҳ карда, қалбакиро мустақилона фарқ кунед.